Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт видеоҳои моро тамошо мекунед, ҳама вақт дастгиримон мекунед ва боваримон доред. Кадом нафаре ки видеоҳои моро тамошо мекард, ростӣ ба ватан омада будем, ида дар ватан гузарондем ва дар бари падару модар будем, беҳтарин бигем. Имрӯз ай душанбе дамадед ва прямои рейс билет гирифтагием. Видео дар кадом аст ала мешавад ки мақсад дар интернетҳо мебинем ки мардума гардондестиян ё ки 7-8 соат меқапанд дар аэропорт. Ҳамира мерем ба чашмон мебинем. Агар шавад сиёмка мекунем мемонем, агар ки нашавад иншаллоҳ ки соғ саломат равам гузарам. Бо бигем ки дар дамадедва видео мекунам, ҳамаша иншаллоҳ мефаҳмонам. Ва билета бигем ҳамин рӯза ба ҳамин рӯза худаш гирифтам 34400 чанд рубл буд. пештар ҳамин рейса дида будам, арзонтар буд 25000 ё ки роҳҳош буд ки мақсад Ташкент хати ё ки пересадка хати ё ки бигем ки вариантҳои дигараш хати арзонтар буд. Вале гуфтем прямои равем ва шумода фаҳмонем. Ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед, рекламаҳоро мемонам ва номерҳои авиакассада кадом нафарида ки студентческий дар кор мешавад метавонед муроҷиат кунед, баъд дили пир бигем, бе ташвиш бигирем. Лайка бучики. Шукри Аллоҳ омадем бигем ва аэропорт баромадем. Дар таможни контрол ай ҳама охир баромадем то ки бинем мардум чӣ хел баромадесте ва шумода расонем. Гуфтем ягон дигаргунӣ не, яъне и хел не ки мардума бесабаб гардонанд, ҳама баромадеста буданд. Бале дар таможни контрол пурспос камтар зиёд ном, фамилия, отчество, барои чӣ омадем, дар ки ҷо кор мекунем ва сурати паспорта қатиромон як 10 бор нигоҳ кардан. Баромадем бигем бе ташвиш. Нафарҳое буданд қадимон ки гуфтан охирон бори дар Россия будамон, документ надоштем, мегузашта бошем, гузаштан. Нафарҳои гардондагирам буданд ки суди мизд доштан ё ки шаҳрвандӣ ду тарафа доштан, загран надоштан, ё ки рӯшон дар сурати паспортшон монанд набуд, ё заграи нав доштан. Яъне бигем подозрительни одаморо гардондани полни не як бори дигар тафтиш мекунанд, депорт шароӣ мекунанд ва нафарҳое ки бигем ки бинанд ки соз бошанд иҷозат метиҳанд барои баромадан. Барое ки нафаре ки шаҳрвандӣ ду тарафа дошт баъдан бигем дар ҳамин аэропорт будем, баромад ки иштраф кардианд 10000 барои загран надоштан, вале баромад. ҳамин қадар маълумот якчам ки хабардор шуда боше фикр мекунам беҳтарин. Боқӣ паноҳи Аллоҳ бошед.